иштирокчиёни олимпиадаро омӯзгорону волидан, наздикону пайвандон бо гулу гулдаста бо шукӯҳу шаҳомати идона истиқбол гирифтанд, зеро онҳо тавонистанд дониши ақлонии худро боло бардошта дар ин ҳамоиши пуршукӯҳ ки намояндагони 27 давлати дунёро ҷамъ оварда буд, пирӯзӣ ба даст оранд. Таври омӯзгорони бо хонандагон дар олимпиада ширкат варзида иброз доштанд, ҷараёни баргузори он бисёр ҳам серавҷ ва пурталотум доир гардид. Ширкат варзидагон тамоми малаку маҳорати худ, донишҳои аз бар намудаашонро ба кор бурданд. Натиҷа собит сохт ки хонандагон аз Ҷумҳурии Тоҷикистон дорои малакаи баланд мебошанд. Анис Ғафурҷонзода, хонандаи синфи 5 аз мактаби президентӣ барои хонандагони болоиқати шаҳри Бӯстон яке аз иштирокчиёни ин олимпиада мебошад. Ӯ зикр кард, ки ҳарчанд ҷои савумро сазовор шуда бошад ҳам, ин барояш муваффақияти беназир аст. Азм дорад боз дар дигар чорабиниҳои зеҳнӣ иштирок намояд ва соҳиби ҷои намоён гардад. аввалтар аз ҳама ба сипосгузории худро ба тамоми омӯзгорони мактаб мерасонам, ки моро чунин омода намуданд, ки номи Тоҷикистони азизро баланд бардорем. Олимпиада хеле осон буд ва мақсади ман он буд, ки сатҳи дониши худро санҷам, не балки дар онҷо сазовори ҷои якум гардам. Ва ман рафтам ва сатҳи дониши худро санҷидам ва боз орзу дорам дар дигар олимпиадаҳо сазовори ҷои якум ва медали тилло гардам. дигар иштирокдорон низ таъкид доштанд, ки олимпиада барояшон хотирмон буд. Дар Анталия онҳо на танҳо бо ҳам сабқат намуданд, балки дӯстони зиёд аз дигар минтақаҳои олам пайдо карданд. ман Расулзода Изза, хонандаи синфи 11 мактаби президентӣ барои хонандагони болояқат дар шаҳри Бӯстон дар олимпиадаи байналмилалӣ, ки дар шаҳри Анталияи Туркия баргузор гардид, сазовори ҷои сеюм аз фанни биология ва ҷои дуюм аз фанни забони русӣ гардидам. мавриди зикр аст, ки дастаи Ҷумҳурии Тоҷикистон сазовори 3 ҷом, 10 медали тилло, 10 нуқра, 9 биринҷӣ гарда дар давраи даставӣ ҷои аввалро сазовор гардиданд. наздик 4000 хонандагон иштирок доштанд ва мо ҳамроҳи хонандагон ҳамсафар будем ва ҳарчи кӯшидем, ки дар ин олимпиадаи байналмилалӣ аз ҳамаи фанҳои дақиқ ҳарчи кӯшида ҷойҳои намоёнро ишғол кунему шарафи Тоҷикистони азизамонро ҳарчи боло бардорем. Дар мо ҳарифҳои бақувват аз давлати Русия, аз Малайзия ва аз дигар мамлакатҳои дигар хеле бисёр буданд. бо баробари ҳамин мо ҳарчи ҷидду ҷаҳд сохтем, ҳарчи ҷонбозӣ кардем, ки парчами азизи Тоҷикистони худро дар арсаи ҷаҳонӣ боло бардошта бошем. аз 34 нафар хонандагоне, ки дар он ҷо иштирок карданд, 29 нафар хонандагон соҳиби медалҳо гаштанд ва аксарияти медалҳо ҷои якум буд, ки зин сабаб мо 3 ҷои ҷоми ҷои якумро соҳиб гардидем. омӯзгори мактаби президентӣ барои хонандагони болоиқати шаҳри Бӯстон Азамат Сафаргалин гуфт, ки дастпаравонаш аз фанни химия ва биология натиҷаҳои баланд нишон доданд. ин на танҳо боиси фарах ва ифтихор аст, ҳамчунин бозгӯ аз натиҷаи заҳмати устодон аст. Для детей это очень хорошо, они одно время и отдохнули, и показали свои знания, свои таланты, свои спортивные достижения. Нашли себе новых друзей. Там было очень Узбекистан, Казахстан и так и далее. Здесь 17 стран представители были, нашли своих новых друзей. Но это является стимулом для дальнейшего роста образования не только в нашей школе, но и в Сагдийской области. муваффақияти иштирокдорон моҳии ифтихори ватандорист. хонандагон тавонистанд бо ширкат ва ғолибият дар ин озмуни байналмилалӣ шарафи мамлакатро боло бардошта, Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифӣ намуданд. ғолибияти хонандагон минбаъд баҳри рушди илму фан дар минтақа заминаи зеҳнӣ гузошта метавонад. ҳамзамон 18 нафар муассирини литсей барои хонандагони болоиқати шаҳри Хуҷанд, ки ҷиҳати иштирок дар олимпиадаи байналмилалии дониш International Olympiad Анталия 2021 дар шаҳри Анталияи Туркия қарор доштанд, аз фанҳои математика, география ва забони англисӣ 1 медали тилло, 1 медали нуқра, 5 медали биринҷӣ ва 11 медали даставии нуқраро ба даст оварда ба ватан баргаштанд. ғолибони олимпиадаро дар назди муҷассамаи Абу Абдуллоҳи Рудакии маркази шаҳри Хуҷанд, роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Хуҷанд, волидайнҳо ва омӯзгорони муассисаи мазкур пешвоз гирифтанд. Алиҷон Усмонов аз фанни математика мақоми аввалро ба даст оварда бо медали тилло, ҷом ва дипломи дараҷаи 1 сарфароз гардонда шуд. лозим ба таъкид аст, ки Алиҷон Усмонов дар бахши математика аз 100 холи имконпазир 100 холро ба даст овард, ки ин нишондиҳандаи беҳтарин байни тамоми иштирокчиёни озмун ба ҳисоб меравад. ӯ ягона нафарест, ки баландтарин холи имконпазирро ба даст овардааст.
طول یک هفته می شود که ما در شهر انتالیا دولت ترکیه قرار داشتیم و به 13مین المپیادای بین‌المللی انتالیا اشتراک ورزیدیم. ما 18 نفر خوانندگان لیسه برای خوانندگان بالیاقت در آنجا اشتراک نموده جایهای نمایان را سزاوار گردیدیم. من از نام خودم اولا به همه معلمان مکتبم، به دیرکتور مکتبم و به پدر و مادر خود سپاسگزاری خود را می‌رسانم که آنها من را دستگیری نمودند و به چنین المپیاد فرستادند. سفر حسنов хонандаи синфи нӯ аз фанни забони англисӣ ҷои дуюм, аҳмад маъруфов хонандаи синфи даҳум аз фанни математика, амир султонов хонандаи синфи нӯҳум, имдод қаҳҳоров хонандаи синфи нӯҳум, аслан нусратшоев хонандаи синфи даҳум, ясмина аҳророва хонандаи синфи нӯҳум ҳамагӣ аз фанни забони англисӣ ҷои сеюмро ба даст оварданд. 18 نفر خواننده‌های لیسه در المپیادی که در کشور ترکیه در شهر انتالیا برگزار گردید 18 جایهای افتخاری را به دست آوردند که یکی از آن عثمانوف علی جان می باشد که از 100 بل نهایی 100 بل را به دست آورد و به همون دانشگاه خود کشور ترکیه رایگان برای تحصیل کردن راه خط گرفت. 6 медали نقره و 11 برنجی را به دست آوردند. 20 نفر خواننده ها رفتند، 18 نفر مقام یعنی جای افتخاری را به دست آوردند و با 20 مدال برگشتند. همزمان 17 نفر خواننده های ما در المپیاد فیزیکا که در کشور امریکا برگزار می‌گردد راه خط گرفتند و روزهای نزدیک باید سفربر کرده شوند و خواننده ها برای این خیلی جدی تیاری دیده ایستادند. муассисаи давлати таълимии литсеи барои хонандагони болоиқат дар шаҳри хуҷанд барои натиҷаи беҳтарин ба ҷоми махсус қадршиносӣ карда шуд. олимпиадаи мазкур аз рӯи фанҳои дақиқ ба забони англисӣ аз 1 то 7 ноябри соли ҷорӣ баргузор гардид. 20 нафар хонандагони литсеи моҳи сентябр ба даври финалии озмун рох хат гирифта бо даъвати кумитаи тадорукоти озмун ба шаҳри Анталияи давлати Туркия сафарбар карда шуданд. ман аз фанни забони англисӣ ҷои серо гирифтам ва маликаи олимпиада шудам. бо забони англисӣ гап задам, шеър менависам, 800 то изофа шеър дорам. дар соли хониши 2020-2021 хонандагони литсеи барои хонандагони болоиқат дар шаҳри хуҷанд аз 15 олимпиадаи ҷаҳонӣ 156 медал ба даст оварда дар миқёси ҷумҳурӣ аз зумраи беҳтарин ҳисобида шуданд.